Смена, поменялись. Давайте, вторые номера. Подворачиваемся, подворачиваемся. ту худат не ки саат ҳал мекунад ҳаёти модарро ки ба дандони модар тиллоӣ часпонанд ё ин ки ҳам ту як оҳани простойро киса ҳал мекунад ту не 2019-2020 уже ма системаи бизнес гузаштам. Бизнес тренерский кора ма уже совмещать кардам. Ва аз ҳамон солое ки мо сар кардем уже дигаргуниҳо зиёд шуд. дӯстони азиз омадем як камтар як чиз хӯрдем баъди коро дар соати 4 обед кардем ҳамроҳи команда ва ҳоло бошад оҳиста оҳиста ба тарафи метро Шолковская меравем. Дар он ҷо дар масъалаи зал бо ҳамроҳи Расул Боқиев чӣ хеле ки шумо мешиносед, бале ҳамон олимпийский призёрамон Расул Боқиев бо он кас бояд видео кунем. Муборизҷон аст куҷое ки равад ҳатман пас аз сер кардани ишка чизаш мебиёяд. Чӣ мегӯям? Идея шикам сер бисёр мебиёяд. Илҳомаш мебиёяд. Ина ёзи қиштагиян. Ина телефонро ай дастшон гирифтем. Бирабин як командаи мо ҳам қадар телефон ҳар як аст дасетаи телефон аст каби. ҳар як аст дасетаи телефон. Телефонҳо ҳам ту барои бозӣ нест, албатта барои занг, барои баъзе корҳо телефонҳои озин бисёри бачаҳо мумбон нест. Авиакасса ва даво ва дигарос бошанд як 30 телефон ҷамъ мешава харид. Ҳар як аст дасетаи телефон дорад. خب در связь бошед мубориза кунед нағз мегӯи бачаҳо да خیلی من فکر میکنم که کسانی که واخوری میبرن هیچ گاه پشیمان نمیشید چون که واخوری که در پیتر گذروندیم بینهایت خوب بود بچه‌ها با تربیت بالیده با نسترینی خوب از این واخوری رفتن برای خود چیز گرفتن یک چند تاشون الکر با یکدیگر شناس شدن پارتنر شدن من میگم که کسانی که وقت دارید حتما کوشش کنید که اگر کار داشته باشیدن اگر کارتون باشدن اگر یک روز جواب بدید هیچ گپ نمیشه نه که این یک روزه با واخوری اومدنشون شاید که برای شما یک چند چیزهای فایده میاره که آینده در زندگی حتما لازم میشه. حتما چی نمیستیم بوریس چی نمیستیم دیجا بعضی ایده ها بعضی درباره چه طریق سوسیال سایت ها بیزنس ها رو پیش بردن ها تلگرام وکانتاکت یاندکس همه این بهت خوب رفته شده است که من کوشش کردم با بچه‌ام رو فهمونیم تا اینکه آنها هم توانند که طریق اینترنت پول کار کنند بیزنس های خود رو اینترنتی کرده فایده خوب به دست بیارن کلینت های زیاد جمع کنند چون بسیاری بیزنس های بچه‌ها رو میبینم بیزنس دارن آفلاین آنلاین ندارن اگر در آفلاین یک روز مثلا 10,000 ویروچکا باشد با آفلاین پیوست کنید 10,000 در یک روز الکی 20,000 شد ویروچکا میشود چقدر که نوشته شده است نیو فیتنس ات رسول باکیوا بود نه اینجا فرما هاشون برای زیودا حالا رفته با نزدی اکای رسول باکیف میبینیم چیکار کرده ایستادند و همچنین یک زال رو هم باش نشون میدیم که در کدام زال ما میگذارونیم معرکمون رو روزی 18 ایون رفتیم. Да, больше, больше, больше подбородка. Да, хорошо, хорошо. Смена, поменялись. Давайте, вторые номера. Подворачиваемся, подворачиваемся. دوستانی عزیز همین زالی که شما دیده ایستادید معرکه ما در همین جا میگذرد روز یکشنبه ما این متن رو جمع کرده میگیریم این متن رو ما جمع کرده میگیریم استولی ها همه خیلی مونده میشود استولی ها هم خیلی مونده میشود پروژکتور در دیوار گذاشته میشد پروژکتور و همه خیلی همه مینشینیم این تریزه ها محکم کرده میشوند تاریک کرده میشد بینا و معرکه ما برگزار میگردد در من همینجا. Да, руками работать. دوستای گرامی چه خیلی که گفتم ما اومدیم با ازلی برادر رسول باقیف که نیو فیتنس نام دارد البته بسیاری شاید دیده باشین در دیگر شبکه‌ها نیو فیتنس ات رسول باقیف اکا هزار رحمت که شما در پیش بچه‌ها بودین وقت جدا کرده اینجا پیش ما شدین نگفتن همونم که کسی که بچه‌ها یوش باشین شما شاید نشناسین اکارا
олимпийский призер дар Пекин соли 2008 ҳастанд акамшон ва як чанд сол пеш дар хотиртон боша ҳардумон интервю карда будем. бале. Соли 2018 ё 17 ба фикрам мушкил буд. Ака сол залтон дар тарафои метро Юго-Запад буд. Бале, ҳоло дар назди метро Шолковский аст ва барои гузарондани маъракаамон ки ҳамаи шумо медонед маъракаҳои моро мо омадем назди якка гуфтем ки ҳамин маърака гузаронданӣ ҳастем ва ҳамин помещение худашонро барои мо додан. ҳозир рафта мебинем чӣ хел помещение аст ва ҳамчунин ай сабабе ки ҳамин рейдҳо аст вақтҳои охир бачаҳоро камкам ғам метиҳанд инҷо бо дастгирии яккамон камтар амн аст, яъне ки беташвиштар аст. Акаи Расул мегуфтед ки аз соле ки якум бор интервю карда будем то ҳоло чӣ пешравиҳо аст, чӣ дигаргуниҳо аст, чанд шогирдҳо ҳастанд чемпион шуда рафтанд дар ин масъала? ал соле ки мо интервю кардем бисёри ба дигаргуниҳо шидагиянд, пешрафтиҳо шидагиянд дар соҳаи мо, дар соҳаи дзюдо. аз яке аз хушбахттарин барои дзюдочиёни тамоми миллати мо ин шид ки президенти федератсияи дзюдои Тоҷикистон Исмоили Маҳмадзоҳир шиданд ва мо чӣ хеле ки шоҳиди он ҳастем ки чӣ хел дзюдо дар муддати кӯтоҳ чӣ хел пешравиҳо шидааст ва мо ҳамчун намоянда моро таъин кардагиянд дар шаҳри Москва. мо ҳамин соҳаи намуди дзюдоро ва тамоми дигар намудҳоро мо дар ҳаминҷа пеш бурдастем ва зиёда аз 600 нафар варзишгар дар ин толори мо машқ мекунанд. ана ин толора мо як сол пеш моҳи апрел 22 апрел кушода кардем. ин толор ду ошёна қарор дорад. дуюм ошёнааш ошёнаи фитнес, ҷои машқ, тренажерный зал, тамоми ҳамин шароитҳои ҳозиразамона кати ва сеюметаш ҷои машқ барои единоборство. ва рӯзои шанбе якшанбе мо чорабиниҳои варзишӣ мегзаронем ва ҳамчун семинаро ва инами ва барои вохӯриҳои формое ки шумо мисол мегзароне ва худохоҳа шароитҳоам ҳаст. беҳтарин ака. Акаи Расул, ман шуморо аз солҳои пеш мешиносам ки дар Россия ҳастен. ҳамчун як варзишгари собиқадор чӣ хел аст дар Россия рӯз гузаронидан? ҳоло ки шумо ҳамеша бо варзиш ҳастед, ҳамеша дар назди шогирдо ҳастед, ай тарафи дарс додани шогирдо, яъне ки ҳунари худро ба дигарҳо ёд додан, аз як тараф ин патриотизм аст, ин дар хуни ҳар як варзишгаре ки меҳнат карда омадагӣ аст ва аз тарафи дигар ягон коммерческий интерес ҳам ҳаст дар ҳамин ҷо. шумо ҳамчун бизнесмен ҳам камтарак ягон хуш карда мешавад, ҳамчун як нафаре ки мехоҳад бизнес кунад, ҳам кори худро биомӯзад ба дигарон ва ҳам бизнес карда маблағеро ёбаду финансовӣ независимӣ бошада мақсад. то соли 2015 ман ҳамин профессиональный спортсмен будам ва фикру хаёлам фақат нисбати варзиш буд. чӣ хел соҳиби обрӯ шавем, чӣ хел обрӯи Тоҷикистонро бардорем. ва аз соли 2015 ман ба кори тренерӣ уже шурӯъ кардам. аз соли 2019-2020 уже ман системаи бизнес гузаштам. Бизнесу тренерскии кора ман уже совмещат кардам. ва аз ҳамон солҳое ки мо сар кардем уже дигаргуниҳо зиёд шид. мо дар шаҳри Москва на танҳо мисол варзиш кати сару кор дорем, мо направлениҳомон бисёр мисол иҷа более подробно метонем ин масъалада мисол гап занем дар форуме ки шумо рӯзи охирӣ беҳтарин мешавад. беҳтарин ҳамаи мисол спойлер нашавад, рӯзи биён ай пеш бинем гап назанему мисол чӣ корое ки чӣ сармоя чӣ кадом направлениҳое ки мо кор мекунем
ҳамуҷа мо гапамона мезанем. аллакай шумо як чанд ташро гуфта гузаштед ки зале ки шумо гирифтагӣ ҳастед, аллакай шумо аренда метиҳед барои гузарондани баъзе чорабиниҳо, барои гузарондани вохӯриҳо ки инҳо дигар касо ҳастанд ва ҳамин як рӯза ки якчанд соата биноро аз шумо иҷора мегиранд. Беҳтарин. Саволи дигар ин аст ки оё ҳамватанҳои мо ки дар наздикҳои метро Шолковский, Измайловский дар ҳамин гирду атроф зиндагӣ мекунанд, фарзандони худро ё ин ки ҷавонони худашон метавонанд ки ба зали шумо омадан номунавис шуда ҳамчун нафаре ки аввалин бор аст ки зал меояд машқ кардан биёяд, ё ин ки шумо фақат аллакай варзишгарҳое ки бояд ягон ҷо виступление кунанд онҳоро дарс медиҳед? Не, мактаби мо барои ҳама шудааст. Мода ҳастай бачае ки профессионально машқ мекунанд, саҳар бега ва сборҳо иштирок мекунанд, чорабиниҳои дохилида иштирок мекунанд, чорабиниҳои международни мусобиқаода рафта иштирок мекунанд ва варзишгароҳе ҳастанд ки мебиёнд барои саломатишон машқ мекунанд. Синни солашон рафтагӣ любой категория мисол одам мебиёад муддат тренировкаша мегирад, тамиша мегирад. Беғарзи ин мо центр спортивной реабилитация дорем Авиценна Хиджама. Мо иҷа филиалаш иҷа ҳастай. Ана барои варзишгароро хусусан мо Авиценна Хиджама вайшона мегзаронада табобатшона дар ҳамин центри мо мегзаронад. Аз дасти мо барои пешравии мардумамон ҳамин қадар меояд ки якай расул нафарҳое ки шояд хоҳиш доранд вале намедонанд, аз метро Шолковская то инҷо 15 дақиқа пиёда роҳ ҳастанд. Агар хато накунам, рақамҳоро мумкин аст мондан рақамҳои менеҷери шуморо инҷо мегузорем. ҳар нафаре ки мехоҳад омада обу тоби бадани худро бидиҳад дар инҷо, яъне ки камтар саломатиро нигаҳ дорад, марҳамат биёед. Кайр расул худашон ҳастанд, дигар тренерҳо ҳастанд ки шуморо кӯмак мекунанд. Беҳтарин мешавад. Мо ҳам саҳми худро гузорем барои мардуми худамон дар ин масъалаи варзиш ҳам. ҳатман онлайн ба бачаҳо чӣ фоида мерасонад? Допустим, нахай бачаҳое ки шаурма мефурӯшанд, допустим, ё ин ки ягон корҳое доранд ки офлайн аст. Фарз кардем ки ина мо Яндексда пайваст кардем, навигаторда ёфтаншон, Яндекс картада буромад диданшон, 2GIS-да ёфтаншон. Агар ягон хӯрока дошта бошанд, Яндекс доставка еда пайваст карданшон. Пас ба онҳо кадом намуди клиентҳои нав пайдо мешавад ки онҳо даромадашон зиёд мешавад? Каким образом? як вақте дар Яндекс карта пайваст мекунанд, Дақиқа ихи навор кунам тура. Савола ҷавоб тияк. вақте ба Яндекс карта пайваст мекунанд, ҳоло ҳама чизро мо тариқи Яндекс мекунем, тариқи навигатор мекунем. Аллакай онҳо якчанд клиентҳояшон зиёд мешавад. вақте тариқи Яндекс карта пайваст шуд, дар Яндекс еда пайваст мекунанд, дар як рӯз агар 5 клиент аз Яндекс карта биёрад, 5 клиент дига аз Яндекс еда биёрад, 10 клиент дига тариқи офлайн биёрад, аллакай нигоҳ кунед ки клиентҳои онҳо як баробар зиёд шуд. Деки ман боварӣ дорам ки вақте ба онлайн пайваст мешаванд, клиентҳои онҳо 2 ё 3 баробар зиёд мешавад ва даромади онҳо низ бениҳоят хуб мешавад. ҳатман ин инструментҳоро истифода баред. Ту бовар дорӣ ки бачаҳои мо зуд ёд мегиранд дар ҳамин соцсетиҳо ву дар ҳамин серверҳои интернетӣ ҳамаи аккаунтҳои худро дошта ва сари вақт пеш бурда метавонанд? албатта, барое ки бисёр бачаро мебинам, ҳамин телефоне ки мо дорем, ин барои мо як возможност аст. Мо бояд кӯшиш кунем ки ҳамин чизро ба плюси худамон истифода бирем. Як мушкили асосӣ дар байни мардуми мо дида мешавад ки бисёр бизнесменҳои мо, бачаҳое ки бизнес доранд, ҳамун специалистҳои хуб ёфта наметавонанд ки ҳамун бизнесҳояшонро ба системаи онлайнӣ гузаронанд. Инчунин бачаҳои мо ҳастанд ки баъзеаш дар корҳои сиёҳ кор мекунанд, телефон, компютерро хуб мефаҳманд. Онҳо барои онҳо ягон кас нест ки ҳамин чизҳоро нишон диҳаду онҳо ҳам специалисти хуб шаванд ва онҳо метавонанд ки ба якдигар кори якдигарро осон кунанд. ҳамон бачаҳое ки дар кори сиёҳ кор мекунанд, кори бизнесменро буд карда пули хуб кор мекунанд, дастхона шида, а бизнесменҳо бошад клиентҳояшон зиёд шуда, инҳо ҳам даромади зиёд мегиранд. Хулоса масалан бизнесмен 20 ё 30 ҳазор рублей сарф карда аз ҳисоби муштариҳои нав то 200 000 мумкин фоида бирад. 30 000 ам як нафарро метиҳад, аммо бача 30 000 кор мекунад, лекин барои бизнесмен шояд ки 200 000 даромадаш зиёд шавад, чунки дар ин система аллакай 5 сол ҳастем, ин чизҳоро хубтар мефаҳмем. ба тамоми бачаҳои тоҷик
ки дар Русия ҳастанд, баъзеҳо ба баъзе соҳибкории хурд сару кор доранд, баъзеҳо сару кор доранд ба корҳои найм, яъне ки маоши ҳармоҳа, вале ҳатман ки онҳо вақтҳои холӣ доранд. Шумо ба онҳо чӣ маслиҳат медиҳед? Онҳое ки ҳатто имконияти зал рафтан надоранд, чӣ маслиҳатҳое метиҳед ки ҳамчун варзишгар? аввало хоҳиш доштам дар кораи дар ин соҳаи мо ин роҳе ки варзише ки интихоб мекунанд, ин беҳтарин яке аз беҳтарин роҳҳо ҳастае ки ҷавонмардоро аз бисёр корҳои беҳуда пешгирӣ мекунад. Ана и якум плюси калонаш. Дуюм масъалаш системаи кори мо ҳами хеле. Ты сначала работаешь на имя, а потом имя будет работать на тебя. Вот, барои ту барои нисбати номохеда, нисбати падар, нисбати миллат, нисбати устод меҳнат мекунӣ, кор мекунӣ ва ҳамо мақсадора, ҳамо ниятора амалӣ мегардонӣ ва иншоалло дар роҳу корот кушода мешавад. Как говорит наш любимый пророк, это полезно людей. Да. То есть всегда надо быть полезным. Вот. А если кому-то понадобится ёрдами мо, совети мо ҳама вақт мисол ҳами корхона, ҳами территорияда ҳастем ва ҳамаи кору фаъолияти мо ҳами райони Галянова мехарзем. Мисол варзиш, дигар соҳо, дигар направлениёда мо кор мекунем ва ин чизора более подробно мо дар форуме ки шумо моро даъват карде, ҳатман иншоалло иштирок мекунем, мо поделимся. Иншоалло. ҳар нафаре ки мехоҳад дар форуми мо иштирок кунад дар вохӯрии муҳоҷирони тоҷик дар Русия, ки дар он ҷо ҳам нафарҳое меоянд ки идея доранд, ҳам нафарҳое меоянд ки пул доранд ва онҳо ба якдигар шинос шуда ин ҷо бизнесҳои навро тавлид месозанд. Ака худо хоҳад шумо ҳам он рӯз дида ин чизи аҷоибро хурсанд мешавед. Аллакай чандум бор аз мо гузаронда истодем. Ба ин рақамҳо ки WhatsApp дорад нависед, муроҷиат кунед, тезтар номнавис шавед, ҷойҳо хело ҳам кам аст ва он рӯз дар ин ҷо во мехӯрем ки ҳоло ба шумо ҷоро нишон медиҳем. Меравем ака. Саломат бошед. Время поменялись. Теперь вторые номера, заключительные. Активнее, активнее, активнее. Агар шумо низ мехоҳед ки худатон ё фарзандони шумо омода ин ҷо амин хел таълими варзиш гиранд, ба ин рақамҳо муроҷиат кунед ва агар шумо мехоҳед ки ба вохӯриҳои мо биёед, ба ин рақамҳояш муроҷиат кунед барои машқ ва барои вохӯрӣ. Нависед, занг занед. Хона барои шумо муваффақият мехоҳем. Ташаккури зиёд барои қабул карданатон. Хушомаде ака. Иншоалло то боздид. То рӯзи якшанбе. дӯстони гиромӣ, мо тарафи хона рафта истодаем ва як чизи хубро хостам қайд кунам ба шумо ки пас аз ин вохӯрӣ як фикре ба сарам омад ки мо ҷавонҳо, мо мардум, одамизод дар ҷавониамон ҳар яктаи мо барои худ як хобби дорем ки тарафи маблағ аз ин хоббиамон ба даст меояд ё намеояд аҳамият намедиҳем. яъне ки масалан ман худам футболро нағз медидам, як каси дигар ягон бозии дигарро, як кас мототсикл доштанро нағз мебинад, тамоми умрашро расход карда сарфи мототсикл рондан. баъзеҳо аз дӯстҳои худам ёд берам, агар кафтарҳои зиёд мехариданд, бонӣ мекарданд, ё ки автолюбителҳо ҳастанд, тез мошинои худро иваз карда меистанд ва вақте ки аз байни як муддат мегузарад, мо соҳиби зану фарзанд мешавем, 2-3 фарзанд медиҳад худованд ва ҷои ҳамаи ин завқҳоро масъулият мегирад. Масъулияти падар будан, масъулияти нигоҳубин кардани зану фарзандон. Ба оҳиста оҳиста падару модар низ пир мешаванд ва нигоҳубини он касҳо низ дар вазифаи мо мешавад ва ҳамаи ин масъулиятҳо вақте болои он ҷавон меояд, аллакай хобби як тараф мегузарад ва худи ман ҳоло тамоман ба ҳамон шавқу завқи футбол ки доштам нигоҳ намекунам. ҳатто гуфтани ҳастам ки дӯстони азиз, ҳатто худи
Расул Боқиевро гӯш кардем, ки гуфт ки то 2015 фақат фикрам чемпион шудан, байрақро бардоштан, номи ватанро боло кардан ҳамин буд то 2015. Ва ин тараф то 2018-19 тренер ва яъне ки тренерияш ҳам як завқи буд, ки шогирдҳои зиёд дошта бошанд, ҳунарамро дарс диҳанд. ва аз ин тарафаш бошад аллакай намешавад ки пул надошта бошӣ, намешавад ки барои пул фикр накунӣ. вақте ки 2-3 фарзанд дорӣ, вақте ки оилаат аллакай калон аст, вақте ки падару модар хӯрондану пӯшондану нигоҳубину як беморхонаю ҳамаи ин дар зиммаи ту аст, аллакай ту бояд роҳеро кобе ки тиҷорат бошад, маблағ биёяд, ки ҳамаи инро пӯшонӣ. барои ҳамин дӯстои азиз ба шумо низ тавсия медиҳам, ки дар баробари оне ки шумо хобби доред, яъне баъзе корҳои баъзе шавқҳое аст, ки соатҳо барои он сарф мешавад, вале пул намеояд. ман фикр мекунам беҳтар мешавад, ки агар ҷавонҳо аз ҳоло фикри ягон тиҷорат карданро низ ба сар дошта бошанд, чунки баъзе тоҷирҳои яъне ёш ҳастанд, ки аз ҷавонияшон ҳам хобби доранд, ҳам тиҷорат мекунанд, яъне ки пурра дар як кор фанат шуда, ғутида, дигар тарафро нигоҳ накардан, ин беҳад безеб аст. вақте ки синни сол мегузарад, ту мехоҳӣ соҳиби ягон кор шавӣ, соҳиби пул шавӣ, аллакай ту ягон ҳунар надорӣ. он чизе ки ту дӯст медоштӣ, нағз медидӣ, ба ту ёрдам намекунад. хушбахтона мисол спортсменҳо ёрдам мекунад, ҳунари доштаи онҳо, аллакай он ном доранд, аллакай имиҷ доранд, онҳо метавонанд ки аз ситуатсия бароянд, аллакай онҳо ку меҳнат кардагӣ ҳастанд, онҳо машқ мекарданд аз ҳамин ҳисоб. лекин бисёр хоббиҳое ҳастанд, ки умр ҳамин хел дар воздух мегузарад. рӯзҳо, ҳар рӯз соатҳо паси бозии нардӣ, паси бозиҳои компютерӣ, бозиҳои интернетӣ, паси чойхонанишиниҳо, ҳамин футболравиҳо, ки натиҷааш вой аст барои як нафаре, ки оянда масъулияти падарӣ дар гардани вай қуш мешавад ва ҳамчунин масъулияти фарзанд будан, ки падару модар дар гардани ӯ қуш мешавад. барои ҳамин аз ҷавонӣ ҳам фикри тоҷир буданро бояд дошта бошед, кӯшиш кунед ва дар ин синну соле ки ҳоло мо дорем, соҳиби 2-3 фарзанд ҳастем, бояд тоҷири муваффақ бошед, ки вақте ки мисол меорам, модарамон барои дандонашро нағз кардан назди стоматолог меравад, духтури дандон, ва ӯ мегӯяд, ки агар дандони тилло часпонӣ ба модарат, ин қадар маблағ мешавад, агар дандони ман ҳамин оҳанӣ часпонӣ, агар ин қадар маблағ мешавад. ва ҳатман ту фикри киссаатро мекунӣ ва условияро киссаи ту диктоват мекунад. он вақт ту худат не киссаат ҳал мекунад ҳаёти модарро, ки ба дандони модар тиллоӣ часпонанд, ё ин ки ҳам ту як оҳани простойро кисса ҳал мекунад. ту не. агар ту тоҷири муваффақ бошӣ, он гоҳ ту ҳал мекунӣ, на киссаат. бубинед, ки мо бояд барои ҳамин рӯзҳо тайёрӣ бубинем, ки ҳар вақте ки ҳар чизе ки дили мо мехоҳад, на ин ки киссаи моро условияро диктоват кунад, условияро бояд мо худи мо диктоват кунем. албатта роҳи тиҷорати ҳалолро пеш бигиред, ки дар он тиҷорат баракат бошад ва ҳатман аз сари даромади худ бояд фикри хайру саховатро низ дошта бошем, дастгириро дошта бошем ва пеш меравем. ҳаматонро мехоҳам, ки беҳтарин тоҷир бошед. агар ба шумо ҳамин гуна наворҳое ки мо имрӯз кардем, куҷо меравем, шумо дар комментария гӯед, ки нависед, ки оё барои шумо интерес на ҳаст ҳамин гуна наворҳои мо, ки ҳамин рӯз ба куҷо меравем, чӣ кор мекунем, бо кӣ во мехӯрем. ҳар як бизнесмене ки ман во мехӯрам, аз ӯ мисли бародар Расул Боқиев кам интервю гирам. ва шумо агар ҳамин гуна
влог меган инро, ҳамин влог интерес набошад, агар дар комментара нависед, дастгирӣ кунед, ман ҳамин хел навборҳо зиёдтар пешкаши шумо мекунам. боқӣ худованд нигаҳбонатон бошад, солиму бардам монед. Хайр.